То Зафар! Куҷо шидӣ ту? Акӯи пулт батареяш куҷо шид охи? Куҷо дар батареяи пул? Кисанда. Ба тези ҷошта бимонум? Бозӣ мекунам. А ту бозӣ мекунӣ? Ой, пулт зиди шикасти, батареяшо гирифтӣ. Оу, телевизорро момад канал алиш мекунам. Ҳа! Эй, эй! Мемонам бозӣ кунем. Баҷо мисол. Ранг я гудаха мети боби. И? Баҷо. Ма? Биёр исо. Баро сай пеш. Ранг я гудаха мети. Баҷо. Буҷа ма хад бигай хад. Эй, эй. Эй, бача. Эй, манҷошда. Эй, манҷошда. Ҳамина ком бигӣ. Манҷошда. Ман. Не, не, не. Эй, баро. Не, не, не. Тува, ҳечу телевизори ма ягон чиз нишон надодозай. Ай, ҳамсояам хеле шида боша. Вой! Ай! Аз аз шарти партовси. Ба фароз сарте ҳама расво кардӣ, телевизор мункалет шидай. Чӣ мегӣ, боби? Ту чӯ антена чаққишидозӣ? Ома гуфтам, боби, ҳамин ку дуруша бинам, и худш и қакая и қадар одаморо нишон метия. Бира гуфтам, дуруш я бибинам. Дури ҳамин туда чӣ дар корай? Ха, бинам гуфтам охи. Ту беям дуруни бидрой ку дар телевизор мо намеғунҷӣ. Ту калони бидӣ, фаҳмидӣ? Нишон наметия. Не, туро нишон наметия. Баги, баги дастаи. Бирай пеши. И қадар ғам додӣ ту. Эй, ту бия ҳам пеши чашми мо дарим, ту рост беки, ту маро бисёр ғам метӣ. Бигзар ту. Бигзар. Бигзар. Не. Бигзар. Эй, эй, эй! Мешкани пиёлаҳора. Чӣ нағма кардаси ту, ақлат намегира. Ҳамин пиёла мешкана. Иҷа биёр пулта. Бо канали маро гузарондӣ. Ман чӣ медонам, бо куҷо бидагино, бо хайрият батареяш дар ҷошай, бо чақа нашидӣ. Ту безор кардӣ неки. Боби? А. Ина дуру телевизор бо пури одама неки маро намони ҳамҷо бирама. Ту намеғинҷӣ дуруи байда. Мустафо, дар куҷоӣ? Ой, ой, дар овозиш ҷунме. Э, биё, кампир. Ҳа, иҷуден? Э, вой, э, биё, э, биё. Вой, бера ҳаво гарм, мусафед. Э, вой, ай, гармиро нафасам агар гирифт, э, вой. Ҳамин гармам бошу ку, рафтагии худат хуб шидаи. Бовар кун, ягар ҷонат раҳид. Рафтагим нақс шид неки. Мактаб рафтӣ? Ҳо, рафтум, маҷлис иштирок кардум, мусафед, омадум. Роҳбари синфи Зафарам дидӣ? Дидам роҳбари синфшона, ҳо, дидам. О, раҳмат, мусафед, э, раҳмат, дидам роҳбари синфшона, дидам, мусафед. Дар маҷлис маро хезондан, номи худмам гирифтан, номи турам гирифтан, гуфтан ки шумоду раҳмат, таъриф кудан моно дар маҷлис. Раҳмат? Ҳо. Худ монда? Ҳо. Барои чӣ? О, барои наверамон охи. Рӯи ҳамин Ҳо. худмон раҳмат гуфтам. Ма- Чуваку. Мо ҳам ничего нестем, Боби. Кампирҷон, Лабай, мусафед. хато накарда бошӣ бо. Не, не, ака сину солам рафт бошам, мусафед, не ки ҳушум дар ҷошай. Ай рӯи ҳамин худмон раҳмат гуфтам. Ҳо, ҳо. Кампирҷон, ҳо. ростшо бугӯ, аниқтар шинохтан ки Моми Зафар мешӣ. Охи, мусафед, ои чанд сол ши дар вай мактаб мехона. Бо ҳамун хелам худмон раҳмат гуфтам. Ҳо. Чуваку. Гуфтан ки Ҳо. раҳмат шумоде ки ҳамихе навериқити ҳами қадар сол тоқат кардем.